салом бинандагони хабар тиҷи, лайк монданро фаромӯш накунед ва ба канали мо обуна шавед. дирӯз сарояндаи саршиноси Ӯзбекистон Юлдуз Усмонова зодрӯз дошт. Ба Юлдуз дар баробари тӯҳфаҳои қиматбаҳо ҳамчунин мошини тамғаи BMW X7 низ ҳадя гардид. наворе ки дар он лаҳзаҳои сароянда тақдим шудани мошин сабт гардидааст, ҳудуди Юлдуз дар саҳифаи инстаграми худ нашр кардааст. калиди мошини гаронбаҳоро ба Юлдуз чанд нафар мардҳо тақдим намуданд. ёдовар мешавем ки моҳи гузашта Юлдуз Усмонова дар шаҳри Москав барномаи консерти баргузор намуда буд. ин сарояндаи маҳбуб на танҳо бо забони ӯзбекӣ, балки бо забонҳои гуногун суруд хонд ва мухлисонашро масрур кард. репертуари ӯ зиёда аз 600 суруд бо забонҳои ӯзбекӣ, туркӣ, уйғурӣ, казоқӣ, таторӣ, русӣ, тоҷикӣ ва дигар забонҳо дар бар мегирад. дар тӯли фаъолияти ҳунарии худ овозхон тавонист тақрибан 100 сабти салонаро барорад. ба ғайр аз Ӯзбекистон, албомҳои Усмонова дар Олмон, Амрико, Англия, Туркия ва Нидерландия нашр шудааст. ёдовар мешавем ки моҳи августи соли равон Юлдуз Усмонова ҳамроҳии Шабнами Сурайё, сарояндаи маҳбуби Тоҷикистон, дар Хуҷанд консерт баргузор карданд. Юлдуз Усмонова рӯзи 12 декабри соли 1963 дар Мархелони Ӯзбекистон ба дунё омадааст. ин буд видеои имрӯзаи мо. дӯстони азиз, шумо чӣ фикр доред дар бораи ин? ҳатман дар комментария нависед.